ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Мо имрӯз якчанд ахборотҳои нава ба шумо мефаҳмонем. Бо диққат то охири навора гӯш кунед. Салом дӯстон. Инак ширкати дорувори Софсавдо тахфифи соли нави худро оғоз намуд. Барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувори Софсавдо муроҷиат кунед. Барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти Софсавдору истифода баред. Рақамҳо дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. Шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. Ва пеш аз шурӯъ кардани ахборотҳоро ба шумо фаҳмонидан, як чиза ба маълумоти шумо мерасонам ки бисёре аз нафарҳо ба мо дархост карданам бигем агар хато намешава дар комментарияҳо нависанд ки рӯзҳои охир барои чӣ ба саволҳо кам ҷавоб медиҳӣ ва фақат ахборот пешниҳод мекунӣ, яъне ки хабарҳоро мерасонӣ. Бародарони азиз, хоҳарон, апаҳо, модарон, аз хотире ки рӯзҳои охир, вақтҳои охир дар канали мо барномаҳо оиди парвозҳо, оиди чиптаҳо, оиди чӣ хел Россия рафтан дар ҳамин мавзӯъ бисёртар шидагиай ва дар ҳамин мавзӯъ саволҳои такрорӣ зиёд ҳастанд ва аз сабабе ки мо ба ҳама саволҳои ҳамун нафарҳо ҷавоб додагӣ ҳастем аллакай, мисол мегирем дар бораи чӣ хел Россия рафтан ё аз Россия чӣ хел омадан ё нархи чипта ё ки вид на жительства чӣ хел асос шида метавона барои рафтан, мо дар бораи ҳамаи ҳамин чизо аллакай видео кардагӣ ҳастем ва саволҳое ки омадагӣ ҳастанд дар ҳамин маврид ҷавобам додагӣ ҳастем. Ба ҳамин хотир саволҳоро рӯзҳои охир мо на он қадар аҳамият метиҳем. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам ки саволҳои аз ҳамин мавзӯъҳо берун агар боша, марҳамат бинависен, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Ва ахборотҳоро бо диққат гӯш кунед. Ахбороти аввалини мо оиди барқарор намудани парвозҳо байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Украина. Рӯзҳои наздик парвозҳои мунтазам барқарор мешава аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Украина. Айни ҳол боз нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. Дар ин бора сафири фавқулода ва мухтори кишвар дар Украина бо намояндаи мақомоти кишвар мулоқот кард. Гуфта мешавад зимни суҳбат вазъи феълӣ ва дурнамоии ҳамкории Тоҷикистон ва Украина дар соҳаи нақлиёт, ҳамлу нақли байналмилалии автомобилии мусофирон ва молу маҳсулот, истифодаи иқтидории транзитии ду кишвар баррасӣ гардиданд. Дар замоне ки ҳамин беморӣ бигем агар дар Украинарам камтар шидагӣ боша, рӯз то рӯз дар як шабона рӯз кам ба қайд бигиранд, сатҳш кам шида боша, албатта ки рӯзҳои наздик, албатта ки парвозҳо бо ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Украина барқарор мешавад ва ногуфта намона ки дар ҳоле агар парвозҳошон барқарор гардиданд, марзҳо низ кушода мешавад барои бурдан ва ворид кардани молу маҳсулотҳо байни ин ду кишвар. Ахбороти дуюми мо оиди мулоқоти сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия дар шаҳри Москва, яъне ки сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва як мулоқот дар як ҷаласа иштирок кард ва пешниҳодҳои худша дар уҷа гуфт ва ҳарчи зудтар хост ки ҳамин вуруди муҳоҷирон ба Федератсияи Россия чӣ хеле ки айни ҳол манъ кардагианд, ҳамин чиз бекор карда шавад. Ва ин пешниҳоди сафири ҷумҳурии Тоҷикистон Имомуддин Саторзода ба Федератсияи Россия буд. Санаи 28 январ рӯзи гузашта дар Москва мулоқоти сафири фавқулода ва мухтори Тоҷикистон дар Русия Имомуддин Саторов ва сардори сароёсати масоили муҳоҷирати Вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия Валентина Казакова баргузор гардид. Хабар медиҳад дафтари матбуоти сафорат. яъне ки бо сардори сароёсати муҳоҷирон Имомуддин Саторзода мулоқот гузаронид ва чӣ хеле ки мо гуфтем пешниҳодҳои зиёд барои беҳбуд гардонидани кору фаъолияти муҳоҷирон пешниҳод шуд. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. ин духтури дандон бародари тоҷикай. айном Юристиҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. ва инак ахбороти охирони мо оиди барқарорсозии парвозҳои байналмилалӣ аз вилояти Иркутски Федератсияи Россия, яъне ки тасмим гирифт ки парвозҳои байналмилалиша ба ҳамаи кишварҳо оғоз кунад.
бинобар хабаре ки дар сомонаи расмии вилояти Иркутск нашр шудааст, парвозҳои байналмилалӣ аз фурудгоҳи ин минтақа аз рӯзи 8 феврал оғоз меёбанд. Ин тасмим рӯзи 28 январ дар ҷаласаи ситоди эзтирозӣ оид ба пешгирии беморӣ дар ҳудуди Русия гирифта шудааст. Дар ин ҷаласа ҳамчунин шарт ё талабот барои барқарор намудани парвозҳои байналмилалии Русия эълон шудааст. тибқи талаботи пешбинишудаи мизони сироятёбӣ дар кишварҳое ки бояд парвозҳои мунтазам бо Русияро барқарор кунанд, на бештар аз 40 ҳолат сари 100 000 аҳолӣ дар давоми як ҳафта бошад. мизони афзоиши беморӣ дар ин кишварҳо бояд дар 14 рӯз 1% зиёд набошад. талаботи дигар ҳам ин аст ки аз 100 000 аҳолӣ 200 нафар аз санҷиши беморӣ гузаранд. тасмими иҷозаи парвозҳои мунтазам ба фурудгоҳи минтақаи Иркутски Русия дар ҳолест ки мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон пайҳам хабар медиҳад ки вазъи беморӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон хуб аст. яъне ки Иркутск тасмим гирифт парвозҳои байналмилалии худша шурӯъ карда аз 8 феврал оғоз кунад ва чӣ хеле ки ба ҳамаи мову шумо маълум аст, айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон вазъияти беморӣ шукронаи худованд ки хеле хуб шидагие ва бигем ки беморирам нест агар хато мекунем ва ба ҳар ҳол бояд эҳтиёт кунем барои пешгирӣ кардан аз беморӣ ва дар ҳолате ки то 8 феврал ҷумҳурии Тоҷикистон ба ана ҳамун фурудгоҳи Иркутск як маълумот оиди беморӣ расонидан мегирад ки беморӣ қайд карда нашудагӣ ҳастай, ба ана ҳамун парвозҳо низ ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешавад. яъне гуфта мешавад ки агар ҳолат ҳамихе хуб рафтан гира, шурӯъ карда аз 8 феврал байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия танҳо шаҳри Иркутск парвозҳои мунтазам барқарор мешавад. бародарони азиз, як бори дигар таъкид мекунем, бо диққат хушрӯ гӯш кунем ки мо ҳамаи шаҳрҳои Федератсияи Россияро нагуфтаистем, танҳо шаҳри Иркутск бо ҷумҳурии Тоҷикистона дар назар дорем ва обши агар бигирем аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳоло аниқ ва дақиқ несте ки кай парвозҳои мунтазамшон барқарор мешаванд. инак ахбороти навбатии мо оиди як маҳбаси нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидан, айни ҳол мо нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунем. 28 январ аз қавли Мансурҷон Умаров, раиси низоми зиндонҳои ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт ки як моҳ пеш аз ҷашни Наврӯз гурӯҳе аз зиндониёни маҳбаси рақами 1 шаҳри Душанбе ба маҳбаси тоза сохташуда интиқол меёбанд. Умаров сардори раёсати иҷрои ҷазои Вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтааст, зиндони нав дар ҳудуди шаҳри Ваҳдат ҷойгир буда, ба зиндони нав маҳкумшудаҳо аз рӯи моддаи терроризм интиқол меёбанд. ӯ гуфтааст ки сохтмони зиндон анҷом шуд. айни замон ба гуфтаи ӯ муассисаи нигаҳдории муваққатии гумонбарон, яъне ки СИЗО, дар ҷои пешинаи худ мемонад. дар зиндони нав феълан барои ҳамаи зиндониҳои маҳбаси рақами 1 ҷой нест. феълан маълум нест ки СИЗО ҳам аз пойтахт кӯчонида мешавад ё ин ки нест, гуфтааст Умаров. сохтмони зиндони нав барои маҳкумшудаҳо аз рӯи моддаи терроризм чанд сол пеш шурӯъ шуда ва ба қавли мақомот аз муассисаҳо бо назардошти меъёрҳои байналмилалии зиндонсозӣ бунёд шудааст. як вижагиаш ин аст ки маҳбусон дар утоқҳо бо шумораи маҳдуд на мисли пешин дар шароити барак нигаҳдорӣ мешаванд ва ногуфта намонад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон 19 муассисаи ислоҳӣ то айни ҳол амал мекунад. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. агар саволҳое дошта бошем ки ба рейсҳо, парвозҳо, чиптаҳо тааллуқ надошта боша, дар комментария саволҳои худтона пешниҳод кунед ва дар видеои оянда видеои саволу ҷавоб мешавад. дар канали Юристи Ҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.